ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, тарафи кор рафтестам, бори нав омада. Ана чӣ гуфтаним касоне ки ҳолиам фикр дорем, мега ҳоли мо атоми кор кунам накунам, налог мегира намегира. Ма гуфтам тон ай 500,000 рубл, 25,000 рубл налог гирифтагия. Дар хона шишта кора мекне, харид надора, регистратсияши сразу намеган та биё харид ки моҳ тамом мешава. 6 моҳ вақт дорӣ ки фикр кунӣ ки бихарам ё не. Ана маҳсулота метавонӣ ки отзывоша бинӣ. Нигоҳ кунӣ, регистратсия бепул, площадка барои савдо кардан бепул. Яъне вақте шумо ягон ҷо коркунӣ меравен, аренда мегирен, магазин бор мехарен, мебиёрен. И боша ҳамаш тайёрака площадкаи савдокунӣ. Яъне ки ту бора тавсия метӣ, тамом фоидаш мегзара. Ҳамое ки аҷига ҷо мехаранд, аҷига ҷо мефурӯшанд, пул кор мекунанд, ҳамаи ҳамира шумо метавонед дар хона худтон кунед. барое ки ана мухи муваффақ шаве, ойликои 500,000-ра бигирен. албатта ки дар як моҳ не. мо шумода чизои фантастически намегем ки ту як моҳ миллионер мешӣ, 100,000 кор мекунӣ. оста оста мешава ва рӯзе мераса ки ойлики шумо ҳам дар як моҳ ранги мо то 200,000 мешава. барои подробно фаҳмидан дар бораи кор, марҳамат, рақамҳои рӯи экран бинависед. ма шумода мефаҳмон, моҳиди кор маълумот мегирен. ана баъдан интихоб дар дасти шумоe. хоҳе агар зиндагитонро пеш бурдан, навигариҳои зиёд аз ҷиҳати молиявӣ дар зиндагитон ворид шава, марҳамат, рақамҳоро бинависед. дӯстони азиз, иҷа мо бо тавсияи дилафрӯз роллы хӯрӣ омадем. ана корейская кухня дар тарафи домпечат беҳад роллои бамаза дошт. бисёр вақт мегӯям апа хусият ай куҷо, чиро гуфта будем питсаро заказ кардем, ва айсор питса буд, роллоро гуфта будем. ма фақат ай чи заказ мекардам, роллы суши теҷе ҳам халид короче ҳастай да чи да инстаграм ай ҳамуҷа аиҷа буд боша просто кафе буда. яъне хали сет гирифтем бо остаткаша мо хонаи барем ку бисёрша гирифтем ки бо зиёдиша барем. машарам нағз меминам, қадимо наварда будем ша байни хали авқоти дига намедонам ура медонед чи буд оши тупай кам ов хали инам қадарша хӯрдем. дӯстои азиз, дилафрӯз намехӯрам, ма як таи хӯрдум, я сета айвай хӯрдум, мондагиша сабои кардем, машада бурдем. барои ми ҳама вақт мо мегирем чӣ мекунем, ми сет заказ мекунем ки ябора хонарам барем. ва мара медонем ма чӣ хӯрдаистам, аз ширкати атоми красный женщин барои памятма улучшитни хӯрдаистам. ана иҷа фаромӯш карда будем ки ма пишак да бояд корум харум хестум. баъди хӯрдани ҳамин женщин да ёдум расид як моҳ ма бояд пишак да кор мехардам, неки баъди ҳамин хӯрдани женщин да ёдум расид харидум. дӯстони азиз, салом алейкум. да ёдтон аст ма ҳамин китобаҳо савол гирифта будум, нимша хонда будум, нимша не. киёзира ма бо айсар сар кардум хонданша. ана саҳар қатъи ма саҳарам нестай, соат 15 такам 10 сиёма мо торгови центри мо соати 10 мешава. нигоҳ кунед иҷа чӣ хел холӣ ай саҳарӣ. ма иҷада бояд ануша ждат кунам. ана чӣ гуфтанем дӯсто, ҳаво ха гарма ки хушрӯбай, мо дусе адёл бояд бушӯем. имрӯз пагада мондем ша ҳеҷ не ки бушӯем, сон қолини беруна болои катаба ҷамъ кунем. ин ҳафта боронӣ нестае, нофисоте ки тайёрӣ дидан дар кор ба борониё, ба зимистон. ҳозирашда офтоба ки гарма как. инам иҷа ма ждат дорум ки кай иҷада бояд ануш биёя, ура ждат дорум кай биёям мо чӣ кунем, худроем. оли ҳам сиёма рыстай, одамо ждат доранд. медонем иҷа барои чӣ бисёр меоям, барои пулгирӣ. банкоматҳои наздики иҷа пул надора, сиёма я 15 банкомат дора, ҳамаш пашти пул доранда. ҳай душанбе сити ҳеҷ вақт пул надора, ай дигарош мегиранд одамо. беҳад одам бисёр ҷамъ мешавад. ман чанд кас ҷамъ шудагия. ма шумода акн нишон метим ки чанд кас дар иҷа ждат дора. ман боварӣ дорум ки 60% чира ждат доранд. банкомата на ҳамаям ё банкомат. оли ҳуй шава ку рост ё пеши банкомат мераванд.
пулгирӣ, барои ки ман вақте ки кор намекард чӣ ай пешои ҳафтахтар амҷо ба меомадам, амҷа очерат месондум, мегифтум усол исол не на дӯсто дамо пулгирӣ рафтистем шиу не аю дар меран рост ай пеш банкомат меброям гуфтаги яки пулгирӣ рафтани боша аю дар бирӣ мо пулгирӣ наёмадагием дӯстон духтарои сезони самбусаи кадугӣ ой ҳама ба маза да арка самбусаи кадугиам ман мурғӣ гирифтам кадугӣ ануш гӯшгӣ инами самбусаи кадугӣ варақӣ ба мазае ҳаст ки дӯстон самбусаи курини самбусаи гӯшти мо нағз медаги трубочка и тортики ҳама чизои ҳами арка ба мазае дӯстони азиз омадам офис ки наи тортика дилафрӯз да овардиям ки реклама кана ака ман гуфтам чихе ма ира даиҷам мо омадистим одамо дуромадистия набурем биридем ша як соки ами кадо мебуд хӯрдем хай мақбул шид одамода ман гуфтам ки мирам да хона ба ҳазур чой кати мехӯрам бегаҳӣ тамошобино ирӯз дилафрӯз да тортик рой кардан торти блинни ай блинчик тайёр шудагия духтаро бовар мекунӣ медонед чӣ хеле ҳамин блинчикая 50 қават мондиян баъд крем када и болош да вай буд малина буд аними болош малинаша ки гирифт равшан ана ҳози ман қахдам да гирифтам ирӯз ман обед накардам бовар мекунӣ ҳамқа кор бисёр буд ки ман успет накардам обед кунам яъне ки анами чия женшинам нахӯрдам гуфтам ки як ҳози хулоса дӯстои азиз беҳад тортики ба маза ман да офис овардан шавали нишон метам чи хеле буд афташ неки ман нахӯрдам гуфтам ки ман наметонам я чашидима гуфтам ман бояд хона да бирам чой кати бихӯрам хона омадам ози мехӯрам неки пеш ай хӯрдам бояд мо бояд чи дига тайёр кардагием ки бихӯрам барои чӣ кӯдакодам питса овардам бо чӣ гирифтем қати ҷиянам далер омад бегаи дуромадем питса гирифтем картошка гирифтем ҳам хеле чизое ки кӯдако нағз бибинанд ирӯз уже рамонали мераса пагахда бо сар мешава ва рамоналида бояд пастаяна авқоти шурбо мастова инам хеле да машти авқото маъқулайда рамонали набоша моро худо метия дигари хеле авқот намекунем чӣ мешава авқоти мо картика бирон пилмени ягон чизои тезпазак тюфтелки тайёра котлетои фархунда ҳам хеле ана ҳози ва ё питса хӯрдан мара намефора питса ман уже безор шудагим май фастфуд ман чӣ худам да тайёр кардагим мо шумода нишон метавем ирӯз фақат шумо хӯрданира бисёртар ранги канали рухшон шуд хӯрданира тамошо мекунем хулоса ира торт шудидея ай блинчик ина блинни торт 230 сомон буда нархш ира дилафрӯз дарои кардам барои реклама дӯстои азиз ина хӯроки шоми ман ролтон даоҷо кӯдако гӯштим гирифтесиян ролтони курини жду кай тайёр мешавад дӯсто дилафрӯз ира мара тайёр кардаги иҷада ман ҳам бояд монтаж кунам ҳам ролтон хӯрам бо наге ки ролтон харамай ролтони ҳалол шай дӯсто ҳавл шадидед кадоме чанқа ролтон нахӯрда буд ман ба хотири шумо расондум оли бояш дад кардан дар кор ки ягон кас ҳами хона дрояв як қошиқ мада биёра дӯстои азиз намедонам дӯстои азиз видео дар инҷа тамом мешава ҳаматон да хайр то видеои оянда